25 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо роҳбарону фаъолони вилояти Суғд машварати корӣ доир намуданд. Дар кори машварат вазъи иқтисодиву иҷтимоии вилояти Суғд, ҷанбаси рушди бахшҳои вилоят дар 9 моҳи соли 2018, рафти иҷрои дастуру супоришҳои қаблии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, татбиқи нақшаи ободониву бунёдкории шаҳру ноҳияҳои вилоят барои таҷлили сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. Зимни суханронии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рушди бахшҳои иқтисодиву иҷтимоии шаҳру ноҳияҳои вилоятро мавриди таҳлили амиқ қарор доданд. таъкид гардид ки аз рӯи таҳлилҳо солҳои охир истеҳсолоти саноатӣ дар вилоят тадриҷан афзоиш ёфта, дар он саҳми соҳаҳои истихроҷи маъдан, коркарди ашёи хом ва кишоварзӣ зиёд шуда истодааст. Дар 9 моҳи соли 2018 афзоиши маҷмӯи маҳсулоти вилоят 107% ва истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ қариб 110% таъмин гардида, ҳаҷми онҳо мутаносибан ба 12.8 ва 8.1 миллиард сомонӣ баробар шудааст. Дар вилоят ҳаҷми умумии маҳсулоти кишоварзӣ дар моҳҳои январ-сентябри соли 2018 ба 5.6 миллиард сомонӣ расида, нисбат ба ҳамин давраи соли 2017 6.6%, аз ҷумла дар соҳаи растанипарварӣ 4.4 миллиард сомонӣ ё 7.6% ва чорводорӣ 1.2 миллиард сомонӣ ё 3.1% зиёд шудааст. Мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳру ноҳияҳои он барои сари вақт ҷамъоварӣ намудани ҳосили пахта, мева ва дигар намудҳои маҳсулоти кишоварзӣ, захираи ҳаҷми зарурии маҳсулот, таъсиси коргоҳу корхонаҳои коркарди маҳсулоти кишоварзӣ, бастубанду содироти он, ташкили гармхонаҳои нав, бунёди боғи меваҳои содиротӣ ва мунтазам зиёд кардани майдони кишти сабзавоту картошка вазифадор карда шуданд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки дар зарфи солҳои 2016-2017 қисми зиёди лоиҳаҳои дар барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии вилояти Суғд барои солҳои 2016-2020 ба нақша гирифта шуда, аз ҷониби мақомоти масъул маблағгузорӣ нашудааст. Тибқи маълумот дар ин муддат 1.3 миллиард сомонӣ сармояи хориҷӣ ба татбиқи лоиҳаҳо ҷалб гардидааст ки ҳамагӣ 28% нақшаро ташкил медиҳад. Дар баробари дастовардҳо дар бахшҳои алоҳида камбудиҳо низ ба назар мерасанд ва сарвари давлат барои ислоҳи камбудиҳо иҷрои саривақтии вазифаҳо ба масъулин дастурҳои мушаххас доданд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳру ноҳияҳо инчунин вазорату кумитаҳои дахлдор супориш доданд ки камбудиҳои ҷойдоштаро дар самти татбиқи босифату саривақтии барномаҳои гуногуни рушди иқтисодиву иҷтимоӣ бартараф намоянд. вазифаҳои дигар ҳамчунин вобаста ба иҷрои саривақтиву босифати корҳои саҳроӣ, кишту кори такрорӣ, ҷамъоварии беталафи ҳосили парваришшуда, рушди соҳаи саноат, истифодаи пурра иқтидорҳои саноатии корхонаҳои амалкунанда, бунёди корхонаҳои нав, таъсиси ҷойҳои корӣ, афзоиши истеҳсоли маҳсулоти босифату воридотивазкунанда ва таъмини бозорҳои дохилӣ бо маҳсулоти кишоварзӣ ва захираи зарурии маводи озуқа дода шуд. Дар 9 моҳи соли 2018 аз 614 корхонаи саноатӣ 100 корхона ё аз шумораи умумӣ 17% бо сабабҳои гуногун фаъолият накардааст. Бинобар ин пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳру ноҳияҳои он ва вазорату идораҳои дахлдорро вазифадор карданд ки доир ба фароҳам овардани шароит барои барқарор намудани корхонаҳои аз фаъолият бозмонда тадбирҳои дахлдор андешанд. дастурҳои дигар доир ба ҷалби ҳарчи бештари сармояи дохилӣ ва хориҷӣ барои ташкили корхонаҳои муштараки саноатӣ, таҷҳизонидани корхонаҳо бо технологияҳои муосир ва диверсификатсияи истеҳсолоту содирот дода шуд. дар асоси нақшаи ободониву бунёдкории шаҳру ноҳияҳои вилоят барои таҷлили сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ беш аз 6000 иншооти таъйиноти иҷтимоию иқтисодӣ ба нақша гирифта шудааст ки ҳамаи онҳо боиси фароҳам омадани даҳҳо ҳазор ҷойи нави кор, ҳалли бисёр мушкилоти иҷтимоии сокинон ва боз ҳам ободу зебо шудани шаҳру ноҳияҳо мегарданд. бинобар ин ба роҳбарони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳру ноҳияҳои он ва дигар вазорату идораҳои давлатӣ супориш дода шуд ки бунёди иншооти ба нақша гирифтаро бо риояи меъёрҳои ҳозиразамон, санъати баланди меъморӣ саривақт ва босифат таъмин созанд. зимни баромади худ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин масъалаҳои рушди меъбаъдаи шаҳру ноҳияҳо, беҳтар шудани сатҳи некуаҳволии мардум, аз ҷумла пешрафти соҳаи сайёҳӣ, таъмин намудани амният, суботу оромӣ, тартиботи ҳуқуқӣ ва волояти қонун дар қаламрави вилоятро
мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода, сохторҳои марбутаро барои пешрафти кор дар ин самтҳо ва ислоҳи камбудиҳо волояти қонун таъмини тартиботи ҷамъиятӣ вазифадор карданд. супоришҳо ҳамчунин доирбарриояи талаботи қонунгузорӣ дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим, истифодаи сарфакаронаи нерӯи барқ ва фаъолияти мунтазами иншооти энергетикӣ, захираи маводи сӯхт дар давраи зимистонгузаронӣ дода шуд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сатҳи ҷинояту ҷинояткориро дар ҳудуди вилоят таҳлил намуда, вобаста ба ислоҳи камбудиҳо дар ин самт ва пешгириву коҳиш додани сатҳи ҷинояткорӣ дар назди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ вазифаҳои мушаххас гузоштанд. дар кори машварат ҳисоботи раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва раисони як қатор шаҳру ноҳияҳои вилоят оид ба натиҷаи фаъолияти бахшҳои хоҷагии халқи вилоят давоми 9 моҳи соли 2018 рафти татбиқи супоришҳои президент ва ҳукумати кишвар ва иҷрои дигар дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шунида шуд. дар охири кори машварат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо итминон иброз доштанд ки сокинони меҳнатқарини вилояти Суғд менбаъд низ бо сарҷамъӣ ва ҳисси баланди миллӣ барои рушди Тоҷикистони соҳибистиқлол, иҷрои дастуру супоришҳои ҳукумати мамлакат баҳри пешбурди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ бештар талош варзида, дар пешрафти ҷомеа саҳми босазо мегузоранд.